Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом Тиҷей. Тамошобинони гиромӣ, айни ҳол қарор ҳастем дар маҳаллаи Чимтепа. Тамошобинони гиромӣ, ина марҳамат, аз ин ҷо Чимтепа мебошад. Аз ин ҷо болотар равем бозори Гипразе. ҳавлии имрӯзаамон тамошобинони азиз, аз заправкаи тоҷирон, яъне ки аз ҳамин тараф ягон тақрибан 6 километр поёнтар мебошад, дар Шайнак ҷойгир аст. Марҳамат, ба пурраги ҳамаша нишон медиҳам. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ, нархи хона арзон мебошад ва ҷойгир аст дар ҷамоати Чимтепа, деҳаи ҳосилот, хонаи рақами 479. 4 сотиқ замин, 2 дар хона, хонаҳо ремонт доранд, медароеву зиндагӣ мекунӣ. Нархаш бошад $16,500, сомонӣ ва рубл дар рӯи экранай, рақамҳои соҳибшам дар рӯи экранай ва савдоям дорад. Дӯстони азиз, ҳозир ба пуррагӣ ҳамаи хонаро нишон медиҳамтон, бо диққат тамошо кунед. сар мекунем якуму дуюм ҳуҷра, кухнӣ, аз ин ҷо бошад ҳаммом ва ҳоҷатхона. Марҳамат, аз ҳуҷраҳои истиқоматӣ сар мекунем. дӯстони азиз, якум ҳуҷра мутаассифона дараш маҳкам мебошад, барои ҳамин мегузарем ба дуюм ҳуҷра. хеле ки мебинед хонаҳо ремонт доранд, ремонташ хуб мебошад, медароеву зиндагӣ мекунӣ. хона техпаспортам дорад. мегузарем ба кухнӣ. марҳамат, кухнӣ яъне ошхона. инҷо бошад дӯстони азиз ҳаммом. хеле ки мебинед ҳавли агарод дорад, ҳамаи ҳамин дарахтҳо мевадиҳанда ҳастанд ва ин бошад ҳоҷатхона. маълумоти хонаи боз як бори дигар такрор мекунем. қариб 4 сотиқ замин, 2 дар хона, калидор, кухнӣ, ҳаммом, ҳоҷатхона дорад. ҷойгир аст дар ҷамоати Чимтепа, деҳаи Шайнак, шаҳри Душанбе. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрани дӯстони азиз. нархи хона ҳамагӣ $16,500. хона техпаспорт дорад. сомонӣ ва рубл дар рӯи экранай. марҳамат, срочно фурӯхта мешавад. аз номи канали Дом Тиҷей гап занед. мо боша хайру хуш мекунем. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. то боздид, барори кор шумода. худо нигаҳбон тамоша.